мардуми тоҷик аз қадим ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим шавқи беандоза дошт. яке аз варзишҳои маъмул дар миёни халқ мусобиқаи гӯштингирӣ мебошад. ин риштаи варзиши суннатӣ наврасону ҷавонони ватандӯсти меҳанро ба намудҳои дигар мепайвандад. дар ин замина ба ифтихори ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар деҳаи ҳалқаҷари ҷамоати гулистони ноҳияи рӯдакӣ мусобиқаи гӯштини миллӣ миёни наврасону ҷавонон баргузор гардид. дар ин чорабинӣ паҳлавонон аз деҳаҳои ҳамсоя иштирок намуда ҳунару маҳорати худро санҷиданд. баргузор кардани ин гуна мусобиқаҳо ба ҷавонон бисёр хуб аст. ба ҷавонон ин як меҳрварзӣ, яъне як қувваозмоӣ, яъне хеле ки мегӯянд спорт ин беҳтарин касб аст барои ҷавонон. пас аз анҷоми вохӯриҳо ғолибон муайян гардида бо тӯҳфаҳои таъсисшудаи кумитаи тадорукот сарфароз гардонида шуданд. ҳадафи асосии баргузории чунин чорабиниҳо оммавигардонии варзиш ва ҷалби ҳарчи бештари насли наврас ба тарбияи ҷисмонӣ ва дарёфти чеҳраҳои нав дар намуди гӯштин мебошад.